Алло. Салом алейкум апаҷон. Як такси тарафи нами остановкаи Ватанро екунен апа. Чанд қа? 4 минут пас. Хоб апаҷон ждар мекунем. бача чико кадасти? биши рафтем охи. Чокай шахҷонаванас такси занг задагии макон. занг за ширкат нола биҷихам ашала. Нола биҷихам ҳала? Нола биҷихам. Нола биҷихам? Нола биҷихала 100%. О мега барои қат кардани унҷо. О ҳалч. Ҳай ки мере? такси ба такси мега. Чоме ки хе ҷурод астам такси. Як ям кирту биёмад. О бебе. Алло. Алло, бародар, ман ин остановкаи Ватан расидум. Куҷо даӣ? Акам мо нола ҷиқидем. Чира ҷиқидӣ? Занг задем ширкат нола ҷиқидем. Чира ҷиқидӣ? Нола? Кола ҷиқидан дар кор буд, бародар.